шартномаи Муҳаммад Салоҳ бо Ливерпул ба анҷом расида истодааст. Барои ҳамин ӯ ба хулосае омад, ки бо интервьюи худ баробарият фишор диҳад, то ин ки шартномаи нав пешниҳод шавад. Нақшаи хуб менамояд, вале ин бори аввал нест, ки бозингарон ба дастаашон барои тамдиди ҳамкорӣ фишор дода бошанд. бозиҳо дар чемпионатҳои аврупоӣ то рафт ҷолибтар мешаванд. шоми имрӯз моро як рақобати диданӣ миёни дастаҳои Барселона ва Лас Палмас интизор аст. Ханси бо эҳтимоли зиёд шогирдонашро барои ғалабаи навбатӣ бо ҳисоби калон омода мекунад, чунки бозӣ дар майдони хонагии Барселона мегузарад. Илова бар ин, бозгашти Ламин Ямал ҳам аз назар дур нест. шумо метавонед фаворити худро дар ин бозӣ бо 1x интихоб кунед. он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд пешниҳод мешавад. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз худи Салоҳ шурӯъ мекунем. вақте ки шартнома ба охир расида истодаасту хабарҳои тарки Ливерпул кардан мебарояд, Салоҳ 22 гол дар 18 бозии худ ба самар расонида истодааст. маҳз ӯ сабаби дар топ будани Ливерпул дар Премьер-лига ва Лигаи Чемпионҳо аст. баъди камбеки зебои мерсисайдиҳо муқобили Саутгемптон, Салоҳ қайд кард, ки дар даста будан мехоҳад, вале пешниҳоди нав қабул накардааст. бо ин кор Салоҳ бозии хубро шурӯъ кард ва нишон дода истодааст, ки ҳоло беҳтарин асту дар Ливерпул мондан мехоҳад. агар ӯ тарки даста кунад, мухлисон баробарият норӯзигӣ нишон медиҳанд, на ин ки ба бузингар. хулосо аз шартномаи нави ҷолиби Салоҳро интизор мешавем. акнун биёед оиди Обамянг гуфта гузарем. вақте ки шартномааш бо Арсенал ба анҷом мерасид, ӯ низ роҳи фишор доданро истифода бурд. Обамянг танҳо як ҷоизаро болои сар бардошт, ки дар полуфинал 2 гол муқобили Сити ва дар финал 2 голи дигар ба дарвозаи Челси дар ҷоми Англия ба самар расонида буд. ӯ аввалин бузингари африқоӣ шуд, ки дар ҷоми Англия натиҷаи олӣ нишон додааст. ҳамон мавсим Обамянг дар ҷои дуюми бомбардирон ҷойгир шуд ва аз ҳама тезтар 50 гол дар ҳайати Арсенал ба қайд гирифт. пас аз ин Арсенал барои Обамянг шартномаи нав пешниҳод карду маоши баландтаринро пешниҳод намуд. айнан ҳамин чиз бо Маркус Решфорд такрор шуд. соли 2022 МЮ ва мухлисони даста аз бозии Решфорд норозӣ буданд ва тарки даста карданашро талаб доштанд. худи Маркус бошад, дар даста мондан мехосту ҳунарашро бори дигар ба ҳама нишон дод. шояд шумо ҳам дар ёд дошта бошед, ки Решфорд мавсимро бо 39 гол анҷом кард ва дар Манчестер Юнайтед беҳтарин бозингари сол гардид. ҳамзамон Маркус ба даста кӯмак кард, то ҷоми Лигаи Англияро болои сар бардорад. пас аз мавсими афсонавӣ, Юнайтед ба Решфорд шартномаи 5-сола пешниҳод кард ва маошаш ба маврид боло шуд. ҳамдастаи Салоҳ ҳам замоне ҳамин чизро мехост, вале кораш баръакс шуд. гап сари Садио Мане меравад. пас аз анҷоми шартнома, ҳамлагари сенегалӣ мехост, ки тамдиди ҳамкорӣ кунад. барои ҳамин ӯ ҳунарашро дар майдон беҳтар намуд ва новобаста аз иштирок карданаш дар Афкон, Мане мавсими 2021-2022ро бо 23 гол ба анҷом расонид. Садио бо голҳояш кӯмак кард, ки Ливерпул ҷоми Лига ва ҷоми Англияро соҳиб шавад. ҳамзамон даста то ба финали Лигаи Чемпионҳо низ роҳ ёфта буд. дар мунтахаби Сенегал ӯ қаҳрамони Африқо шуд ва дар овоздиҳии тӯпи тиллоӣ ҷои дуюмро ишғол кард. мухлисонро баъди ин нишондодҳо дар Ливерпул дидан мехостанд, вале даста ӯ ва Салоҳро якҷо нигоҳ дошта наметавонист. аз рӯи баъзе сабабҳо интихоб бояд якто мешуду Ливерпул хост, ки Салоҳро нигоҳ дорад. Садио Мане оқибат ба Бавария Мюнхен гузариш намуд ва дар он ҷо ҳафтае 400 000 евро маош мегирифт. ба ақидаи шумо боз кадом футболбозон ба дастаашон фишор барои баланд бардоштани маошашон кардаанд? ҳатман дар ин бобат дар комментария фикратонро баён карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед.